пишти хандаҳом ба ҷо кадум азор тағама шав то саҳар бедор саҳари чашмон варамай кӯдаки синфи ҳашта пишти мактаби интизорай арӯси синфи нӯша дастифшон обадорай берунай мактаб тамошо мо боғи рӯдакӣ ҳозида куҷо боша гилои ба ҳавас чиндагӣ масхара мекардам синфо марусай хидат калонай кӯдак интизор мешидак да дар санги калона 15 минута қатию мешикаст хмоша агар рамуче негуфтум баро медодак ҷоша ба гузашти вақт фикроша одам медодай тағйир кӯдак тез калон мешидай шуш додан ахир баъд ман фаҳмидум амуче чашм оби шур дора ман девона шидум гуфтан ягамо шу дора ишқи мактабии ман я духтараки хурдакай ӯ духтараки хурдак ирӯ соҳиби кӯдакай дуед муборак ишқи мактаби шави арӯситай омада бурдани дуед муборак никоҳи аёсмон дастару санг мебора дуед муборак дарде ки ман дорам ягон одам надорам ман яко гапи гуфта натонистам от хайри дуед муборак ҳама даро дарум ҳушид ғайри дари хонайта биё ки хича мекиша маҷнуни девонайта шояд ту тоқат кунӣ неки сабри малабрес шид ба касе одат кардум баъди чанд сол яке нес шид ай болои душамека пари доши қаҷосе шид соати 11 шав ишқи мо канет шид зарбаи сахти санги дарё ақл ма берун кад ошиқ шидум иёшиқи мара беобурӯ кад пагадар то намеканам беода назане дара да гарданум овезон каде лақаби ғамзадара илезварам безор шид ай буридани рага наханде ба ҳоли ошиқ ки жизм бумерага ишқ да гардани ма бандидор овезонди мактаби 52 мара ба ин рӯз расонди алами дилам зиёд буд ирепа нависондум ки тақдир ба ишқи мактабим нарасондум